валберес тоҷикистон меравад. чӣ қадар маблағ лозим ай барои сар кардани валберес? дар тоҷикистон истода ба паспорти тоҷикӣ кор кардан мешавад? чӣ хатогиҳо мешавад ки сабаби қарздор шудани ҳамин шахсиятҳо, яъне савдогаро мешавад? як хатогӣ карда 4,500 заказ шида бореда ки 1000 рубли зиёд мефурӯхт, да 140 рубли фурӯхта. Тақрибан таги 500,000 рубли штраф меяд ба он бародара. салом дуруд бепоён. имрӯз 6 апрели 2025. ина нигаҳ кира бача ҳаматар шудем. алҳамдулилла бовар ки мо ай Москва 120 километр дуртар омадем. и барфаби ай ҳама безебиш чи ай. ва пеш аз ҳама мехоҳам ки як чизи муҳима, як хабари муҳима барои шумо бирасонам. лекин пеш аз хабар гуфтанӣ ҳастам ки мо 120 километр дуртар омадем. рости гап ана балонои мошин ма лед мезадагиём, тобистона задагиём, мо чихе мерем ака аллоҳ худаш ина омадем шав и барфаби қариб таи 5 сантиметр задагия нигаҳ кар. қариб 10 сантиметр задагия дидем. ина ака дуо кунем ки як офтоб кунем ки мо то ҷо маконмон рафта бирасем. балонои мошинам лед меяй, ман намедонам ака чихе бирем ака. ана ки иншааллоҳ чӣ гуфтанӣ ҳастам. ҳамаи мо шумо аз ҷумла бародарои ғариб ва хоҳони онанд ки савдогар бишаванд. ана як гап хабара ки бисёри касо гуфтесиянд, бисёри блогерҳо гуфтесиянд, бародарҳо гуфтесиянд ки валберес тоҷикистон меравад. ба ан ҳамин хотир ин наворо то ахира тамошо бикунем. ӯ нафаре ки ман ҳамсӯҳбат мешавам ки ӯро ман тӯли 1 сол шуд ки қатъи ҳамкорӣ дорам. эксперта дар масъалаи валберес. ана махсус имрӯз барои ҳамин гап мезанем ки тоҷикистон мерава, ба паспорти тоҷикӣ кор кардан мешава ё на. خلاص که دربارش گپ میزنیم ان شاء الله ویدیو را تا آخر تماشا بکنین. اینا بالونو لید میزنه من نگاه کنین که باور که ما چه میرم خیر خداوند اگه یک آفتاب کنه که این برف برای که 5 6 اپریل این برف در آسیا می باور که انا با هم خاطر ویدیو را تا آخر تماشا کنین برادرو. برای دستگیریاتون تشکر زیاد من میندار هستم. راستی گپ ان شاء الله میدرویم قطعا اکسپرت گپ میزنیم خدا خواه در همین مسئله. لیکن چی؟ لیکن دستگیری از شما دستگیری میکنین انشاءالله نمورا خیلی میدونید که همه شما که اول یوتیوب در مسکو در روسیه به پین قطع تماشا کرده میشه. با همین خاطر دستگیریاتون فراموش نکنین انشاءالله. بسیار مندار میشم که ویدیو بالا بخیزه. با انم برادرایی که میخواهند که در والبرس کار بکنن در جای در تاجیکستان ایستاده انشاءالله گپ میزنیم چگونه میشوه، چه خیلی میشوه، چگونه سر میکنن، پاسپورت تاجیک قد میشوه یا نگفته انشاءالله. همش قطعا برادر انشاءالله که ویدیو را تا آخر تماشا کنیم گپ میزنیم عادی کرده میریم زنگش میزنیم. السلام علیکم و رحمت الله برادرم میرزا جان خوب هستین بخیر هستی؟ و علیکم سلام و رحمت الله اکای عبدالله الحمدلله موسوس شما چه خیره اما مرد الحمدلله. این همین برادرم میرزا جان الحمدلله طول 1 سال زیاد میشه که ما همکاری داریم. امروز الحمدلله دیدم یک هوا که بسیار خوب بود. با هم خاطر خواستم 1-2 مسئله که بسیار گپ حاضر بسیار بعد دقت جلب در این مسئله والبرس برای برادرها پیشنهاد کنیم. 1-2 سوالی هست که بتیم همراه جوابش شما بگیریم. شما راضی هستی؟ البته ما هم وقت میخوایم که برادرایی که سوال دارن یا که اگه نافهمی دارن با او کمک کنیم. این خیلی فرصت باشه چی بنه؟ بهترین اول سوالی که خیلی بسیار داده میشه و هم پیش هم داده میشید خیلی اینو سر کنیم سودا کردن در والبرس. کوتاه جواب تین 1-3-4 سوال. айно сар кардан яъне ай позитсияи новичок одаме ки ҳичи намефаҳмад акай абдулло чӣ дар корш мешавад. ипей ҳуҷҷате ки мо регистратсия мекунем метавонад ба номи худаш ипей ҳоӣ кунад. метавонад ки агар гражданса ё рвп ё ки вид на жительство россияро дошта боша метавонад ба номи худаш кунад ёе ки надошта боша ба монанди мо ба номи ягон шиносаш. мисол айма ипем ба номи тағоимай ва алҳамдулилло метавонем ки кор кунем. اکا عبدالله دو تاییدگرش نمیده ایپی ای چیزی وجه که به این کار تماما معنی نمیکند. خب دیگرش یک نوتبوک در کارهای با همون آدمی که سر کرده است و یک مقدار مبلغ. بهترین دو سوال این است که چی بارها بزنیم در عین زمان که سودامون خوب شود اول برس برای که بیشتر قرضدار شدید انسان همون تورم را چه ما آنالیز رد کنیم چی بارها بزنیم таварро акай абдулло бениҳоят бисёр ай бовар кунед рӯз ба рӯз борои биромадааст ки даже намедонем чун чӣ ном дорад ҳамун боро бор беҳад бисёр ай
анализ карда гузаштан дар кор, чунки ҳастаи сезонный товар, ҳастае ки се сезонный товар. Масалан, ҳамаи вақт метавонед фурӯхта. Аввал определят кардан дар кор, ки шумо чиша задани ҳастед ва инчунин ҳамое ки определят кардем, мо анализ мекунем. Мисол мебинем ки кадом вақтода хуб савдо мешавад, мебинем чӣ қадар масраф дорад аму бор, ай ки ҷо варданаш бигирад, ай Хитой ёки ай бозори Россия, ва ҳамон бора интихоб мекунем, мезанем. Чунки дар иҷа мо агар ошибка кунем, ака Абдулло, ҳастаи борҳое ки дар заданашон мо минус мерем. Барои чӣ? Барое ки дар ҳамон намуди борҳо монополистҳо бисёранд, яъне монополия кардагӣ бисёри ҳамон позитсияҳои аввала гирифтагианд, ки мо дар оҷаи шанс нестаем. Ба нархи арзон кадоми барномаҳо ҳастанд, кадом программаҳо ҳастанд ки шумо анализировать мекунед амуро? барномаҳои аналитически сервисҳо ҳастанд. Мо MP-Stats истифода мебарем, вале ҳастанд бу Market Guru бу дигараш ҳастанд, вале мо MP-Stats истифода мебарем ва тавсия метиҳем ба бачаҳои худмон. саволи навбатӣ ин аст ки чӣ хатогиҳо мешавад ки сабаби қарздор шудани ҳамин шахсиятҳо, яъне савдогаро мешавад дар Wildberries? Ака сабаби қарздор шудан якум дараҷааш надониста кора сар кардан акаи Абдулло. Мисол соображение надорам, бародаро сар мекунанд. Дина как раз Дина мара занг зада буд, як бародар парда мефурӯшад. Шахсият чақаи муайян накунем ки хуб намешавад. 4500 заказ шуда, мега ҳар рӯз 5-6 заказ доштам, як хатогӣ карда 4500 заказ шуда. Бореда ки 1000 рубле зиёд мефурӯхт, да 140 рубле фурӯхта акаи Абдулло. Тасаввур мекунед? Ана акаи бародар мара пурсид ки ман чикор кунам, бороро роӣ бикунам, накунам. Хай роирам кунад минус меравад, накунадам минус меравад. Ягон тақрибан таги 500,000 рубле штраф меяд ба он бародара. Вай намедонад чикор кунад, мега падерашка дар мехоҳам бинависам, ҷавобам наметиҳанд. Бачаҳора пурсидам, як кас мега роӣ, як кас мега роӣ накард. Хулас як положение безед давалтаам, бародара гуфтам, бародар хондагӣ ҳасти худо? Мега не, хондагӣ нестам, шиносо мара ёд додагианд. Охайна бародари азиз, шиносо ёд додонанд, шиносо айтани худот 500,000 рубле оплачивать намекунанд. Хуб мешид ки бихонӣ, зиёдтар ҳамон кор кунӣ ва хотя бы минимизировать кунӣ ошибкаро. Дар ин ҳолат мо чӣ кор карда метавонем? Тамом гуфтам, бародар сабр кун, бара бо ҳамин ҳозирам бошад, бара бихон ки ида зиёдтараш накунӣ. Бара бихон дар Wildberries 500,000 1 миллион кор кардан имкон ҳаст акаи Абдулло. Мисол дар стройка ва дар складов дар дигар ҷо бачаҳои мо дар имконпазир нестанд. Мисол ман худам кор кардагӣ медонам, но дар Wildberries имконият ҳаст кор кардан. Булои калон. беҳтарин ҳо мегӯянд ки ҳар ки беустоз кард оғози кору бори ӯ надорад эътибор. Яъне ки беустоз ки ҳамхарӣ карда рафта дар ҳамин минус рафтаида. хулас хай дуо мекунем ки мушкилаш осон мекунад. ин як ошибкаҳо буд акаи Абдулло, вале дигар ошибкаҳо ҳам аз сабаби нахондан мешавад. Ин ҳами худат як чиза надониста мекунӣ акаи Абдулло. Моро агар зиёда аз 1 сол мешид, моро агар намешнохтӣ, ҳозир моро реклама мекардӣ? Не, албатта. Бале. Моро мешинохтӣ. Бале. Аз дигар ҳозир ма банда бехато намешавад. Дигар нафарҳоро тавсия додем, рости гап камака ошибка, яъне хатогӣ кардем, лекин ман алҳамдулилло аз шумо хатогӣ надидам, шикоят нашуда аз ҷониби шумо. Лекин дигар нафарҳо шид, агар лозим биёя, агар бромада гап мезанам иншаалло. Ба чӣ хотир? Ҳамин ҳар як видеое ки мо шумо мекунем, фақат мегем ки бисёр бачаҳои оча ёки ғарибо ёки бачаҳои тоҷик апа хоҳаро мегем, ҳамино бояд мо қадри ҳаминоро бидонем. Ино ҳам ранги мо меоянд, заҳмат мекашанд, ино ҳам кор ва фаъолият мекунанд, арақи ҷабин мерезонанд, яъне ки ино ҳам пула просто так ба даст намеоранд. Ба ҳамин хотир мо ҳар коре ки мекунем, пеш аз ҳама бояд фанду фиреби як каса мақсада набошем. Агар мо як каса фанду фиреб кардем, гуфтигӯ гапо ки кормон баракат намекунанд. Аммо мутаассифона оли нафарҳое ҳастанд ки мехезанд бачаи оча, мешаванд ғариб бачаҳо мегӯянд дигару кору фаъолият мекунанд, мебинӣ дар пишти кор дар қафои экран фақат фанду фиреб. ман иншаалло ку агар ки як шикояти дигар шавад, худшон медонанд ҳамон нафарҳо киянд. ман дар рӯи экран ҳозир гап намезанам, лекин шикоят бишава, ай рӯи ман ки шикоят бишава, ба ман мехезам факту далел қатъӣ гап мезанам ки ман чӣ гуфтагиём, чӣ хекардагиёму, чӣ гуфтагиём. Ба ҳамин хотир хай шуморо алҳамдулилло тури 1 сол зиёд шид мешиносам, ягон камутӣ аз ҷониби шумо нашида. Баръакс мо фақат фаҳмидем ки аз шумо касе ки шуморо хондиянд результатҳои хуб. Ман ҳамин видеоро монтаж мекунем акаи Абдулло. Ман мемонам шогирдое ки дар ҳамон вақти аввал реклама мекардӣ, ҳозир корашон чӣ хуб рафтааст, алҳамдулиллаҳ. Ва одамое ки хондан, ҳаракат кардан, корашон хуб рафтааст. Бо мутаассифона ҳастанд одамое ки ака омадан нахондан, хай нипа нашиви, омадан нахондан. Бале, омадан нахондан ва нашид. Бояд қабул кунанд, ҳаракат накардан. бале, хай суоли навбатӣ ин мешавад ки
ана чӣ қадар маблағ лозим ай барои сар кардани Wildberries? Баъзеҳо гуфтанд ку чанд миллиониҳо ҳастай, ҳамин миёнаша бигем шумо. миёнашам намегем ака Абдулло. Барои чӣ? Ба хотире ки кадом бора задан дар кор мешавад, ки баъд мо бигем чӣ қадар маблағ лозим аст. Ҳозир ман мисол меорам, агар шумо 100,000 рубле хати кора сар карданӣ бошед, допустим бори 1000 рубла бихаред, на оптовый ценаш 1000 рубла бошад. Шумо 100 дона мехаред, всего лишь 100 дона. А барои Wildberries остатка это очень важно, ака. Беҳад роли калона бозӣ мекунад остатка. Но Яъне когда товари калон роли калон мебозад. бале, когда шумо да 100,000 рубле бори 100 рубла мехаред, ака 1000 та мехаред, 1000 штук. Мақсади ма ки остаткаи калон. Wildberries остаткаро дӯст медорад, чунки ҳар як продажаи мо Wildberries хичам ба хича зарабатвар мекунад, логистика мегирад, бу қайд бу вазфрат корбош ва ҳамон хотир остаткаро Wildberries нағз мебинад. Ама агар ки бори 1000 рубларо мо 1000 штук харидани бошем, пас 1 миллион рубле дамо дар кор мешавад ака. Агар хато накарда бошум математически, мақсад смотря кадом бора мо мезанем ва нарх арзиши бор мо чӣ қадар аст. беҳтарин. Саволи охирин ҳамин мешавад бародарон. Бисёр боиси хурсандист ки бисёри бародарои аз мо блогерҳо гуфтаистанд ки Wildberries Тоҷикистон мерава, Wildberries Тоҷикистон мерава. Кай мерава агар бидонен, ё ин ки дар Тоҷикистон истода ба паспорти тоҷикӣ кор кардан мешава. Ин ҳамин чизҳоро мехоҳам ки аз забони ширини шакарвори шумо шунавем. Бале ака Абдулло, барои рафтани Wildberries Тоҷикистон бовар кунед, ай нафарое ки интизоран масалан подписчикомон, мо худмон бесаброна айвода зиёдтар интизорем, чунки и бенавайд як имконияти навай, як қадами навай барои Тоҷикистон албатта ки як имконияти калон мешавад, алҳамдулиллаҳ. Wildberries Тоҷикистон аллакай дар шаҳри Душанбе, кӯчаи Абулқосими Лоҳутӣ 15 аллакай ПВЗ-шона кушодаистиянд ака Абдулло. Ва бояд 21 март кушода мешавад. Хай ҳастай ки не всегда всё идёт по плану. Ҳастай корҳое мешавад ки не по плану мешавад. 21 март бояд мекушоданаш ака, вале якдум мушкилиҳо шудай накушоданаш бо ба таъхир гузоштанаш. Ман дар поддержка нависондум, ҳамин 2 рӯз пеш нависондум ки барои чӣ кор накардаистае ҳамон ПВЗ-е ки дар Душанбе кушодем. Ба мо ҷавоб доданд ки ба рӯзҳои наздик мо ҳуиш мекунем. Оли ман ҳамон сообщение дар монтаж иншоалло барои бардорон нишон метиҳам. Яъне ба рӯзҳои наздик дар Тоҷикистон ПВЗ-ш ҳуй мешавад ва баъди ПВЗ албатта Wildberries ҳамин кор мекунад. Кадом давлате ки биравад, аввал ПВЗ-ша мебарад ҷо мекунад, баъди ПВЗ уже складои сортировочный центр, мақсад дигарша, тое ки мақсад дар ҳамун давлат тиҷорат карданам дар Wildberries имконият бошад. Ва иншоалло паспорт хатӣ. Бале, албатта. Бале, ман барои чӣ гуфтам, ака ҳозир дуромадан, этапҳои дуромаданша гуфтам, ба паспорти тоҷикӣ албатта карда мешавад кора, вале ҳозир не, ҳамеша бирӯз қатъӣ намешавад. Вақте ки ҳамун складоша бурдан ҷобаҷо кардан, объявид мекунанд мо да мардуми тоҷикда, баъд мо паспортҳои тоҷикӣ худмона гирифта кумитаи андоз мерем, соҳибкори инфиродӣ худмона записатсия мекунем, тамом. Официальный налогоплатёжик андозсупор мешавем дар Тоҷикистон. Тамом регистратсия мекунем, иншоалло савдомон сар мекунем. Вале имконияти бениҳоят хубай ва ман боварӣ дорам ки иншоалло мардуми мо ҳам хеле бесаброна интизорам то ки ҳамин иншоалло давом мекунем ки Тоҷикистон мо ҳам раванд, бародарои мо ҳамҷа ватан гул шукуфон шава аз ин ҳам. Иншоалло. Фақат дуои мо ҳамҷа. Мега беватан нест, ғарибе ки кунад ёди ватан, дар ватан будани беёрди ватан беватан аст. Мо ай ватан гарчанде беридам ки бошем, ҳушу хаёлмон ҳамин ҳама корубормон дар фикри хаёли ватане ки ватана обод кунем, ватана мисоли гап я чироӣ кунем барои нафақаи падару модармон, бародаромонам хоҳонем инчунин ҳамихе. Мақсад ки ватан бишава Wildberries ку ин нуран ала нур мешава, ба хотире ки як бародари тоҷики мо дар ҳамун ҷо истода иншоалло кор мекунад, бениҳоят хуб мешавад. Ба имконияти калон барои нафарое ки мисол Россия омада наметавонанд ака Абдулло, депортатсия шидаган ё ки ягон проблеми документош хати мақсад астае, метавонанд ки спокойно ай Тоҷикистон истода тиҷорат кунанд. И чандин баробар зиёд ами Россия мисол меомаданд, зиёдтар маблағ кор кунанд. Ва ба ҳамин хотир ака Абдулло ман гуфтанӣ будам ки онлайн сфера бениҳоят рушди калон кардааст ва ба ватани мо ҳам ин чиз аллакай ҳис кардаистанд ки онлайн сфера хеле мақсад дар як авҷи калон қарор дорад. Мо махсус бачаҳоро дар онлайн сфера даъват кардаистем. Ҳамин Wildberries алҳамдулиллаҳ шогирдонмон хеле зиёд ҳастанд, результатҳои хуб доранд
و این درساتون آنلاینی هستی؟ بله آغازی درسامون آنلاینی авторский курс هست اکای ازم اکای عبدالله نام شاگرد گرفتن شما. خب انشاءالله درسامون آنلاینی میگذرد و حاضرش دم авторский курс داریم که در اونجا تنها 15 نفر میگیریم اکا البته 4 5 نفر بچه‌ها جاشون گرفتگی هستن و خواهشمندان انشاءالله میتونن مراجعت کنن. این کورس ما فرقش از دیگر کورسایی که برادرها دارن در ای که عبدالله ما ویدیوی تیار نمیپردازیم ویدیوی پیش کردگی حوض پردازیم ما مردم رو تماشا کنید ویدیو همش در прямой ефир میگذرد در مثلا живую да емоция زنده قطعی و قطعی بچه‌ها یعنی ساعت معین درس میمونین همین خیلی فهمیدم ساعت معین درس میمونین هم وقت اون میدروند چین همون درس 1 ساعت میره 2 ساعت میره هم شما живой گپ میزنین هم ویدیوتون ایش رفتن میگیره هم خیلی بله بله ценности курси мо акай عبدالله در ای که مثلا ما قدر کورس خودمون الحمدلله بالا میدونم به خاطر که ما در اینجا مثلا شاگردها را خاطر کوراتورها و خاطر منیجرها و دیگر آدما خاطر پیوست نمیکنیم مخصوصا به همین خاطر ما 15 نفر ограничение میگیریم که ما خودم خاطر هر یک شاگرد سپروژدت کردهشون بتونم فیزیکی وقتم برسد و به همون خاطر 15 نفر میگیریم ماکسیمال از زور تیارشون میکنیم انشاءالله ما باوری دارم که زوری بند میشه بچه‌ای هم که گرفته سمکه عبدالله یا خیلیش در دیگه دعوت‌ها در کره و در امریکا و در دیگه دعوت‌ها کار دارن ما سوالشون میتونیم که برادر امکان داری که در دوام درس و سوداتون از سر کنیم میگه بله اما این زوره که چون که در دوام درس و سودا را سر کنیم افکتیونست رزولتات خوبتر میشه چه موضوعی که مثلا 3 ماه بعد درس کار بله هم تئوری میشه و هم پرکتیک میشه одновременно مثلا میخونم میرم کار کنم میخوام میرم خیلی که میخونم بعد یک موقع پاس بله تو وقتا با چیزای نو با نو روی یاد البته انا برای همین من گفتم اگر ویدیوی ما تیار نیستن چون که ما ویدیوی پیشتر اگر کنیم در این دوام با چیزای نو میبره با قانونای نو میبره گپای نوش میبره خیلی چیزای پیشتر уже عوض میشن و همون خاطر ما درسمون همین خیلی فرماد نمیگذرونیم که همین شب روزا چیزی که در کار همون با مردم برسونیم ماشاءالله بهترین این ما برادرها دا باز هم تاکید میکنم که برادر میرزا جون ما طول 1 سال زیادتر شد که میشناسم این دادره یک جا ویدیو کردیم یا تمنه 2 تا 3 تا با باوری تون خودی گفتم میتونم که برادر اینا درس آنلاینی بدون نمروش در روی اکران هست بنویسین ان شاء الله صحبت بکنین یگان کم کوسگی میشوه اگه نشیده حاضر نشده هم برادرمون اگر شیدم ان شاء الله در زیر کامنتر بنویسین نو فهموگیده تا همه چیزای سوالایی که نمیفهمید در زیر کامنتر بنویسین هم خودی میرزا جان ان شاء الله در اومده یک شما را در سوالاتون جواب میدیم لازم باشه با آینده ده ان شاء الله با نورو میکنیم همون سوالای شما را گفته با یا دیگه نور بکنیم ان شاء الله این درس گفته سعی که آنلاینی خدمت میبرم پیش مرحمت کنین شما را در خدمت میسپارم میرزا جان خواهش شما برای کار در امان الله باشین الله شما موفق کنه подписчикой ака Абдулло активность максимально нишон бите сайти ака Абдулло хичавӣ мекунад ва бериси хичавӣ мекунад пеш мебарем иншаллоҳ договорились худо нигаҳбонат бародарам малш хай аллоҳ баракатон малш худоҳафиз ассалому алайкум ина бародарои ҷонам алҳамдулиллоҳ як суҳбати хубе буд ина ки мо хона медроем ва шуморо дар худо меспорем ҳамин навора ба чӣ хотир кардам шояд ба ягон нафарак фоида бикунам мо мақсаду маромон ҳамия ки як бародари тоҷик монда ҳамин видео рости гап як дарс бишава ба ҳамин хотир кардем инсон бехато намешава шамоли сахт шидиста ина нигоҳ ки ӯзиам барф задиста майда бозам мегӯям ки дуо кунем ки иншааллоҳ мо соҳ саломат бирем як гарм мешава ва шуморо дар худо меспорам ҳар ҷо бошед тантон сиҳат боша умртон дароз боша пеш аз ҳама дуора дар ҳаққи якдигар фаромӯш накунем худо ёру мададгартон шамол сахти бад барои дастгириётон ку бовар кун миннатдорум ташаккур салбаранд бошен обод бошен хона обод бошен салому алайкум ва раҳматуллоҳ ина мо дар омадем хона салом алайкум